Илтимос. Салому алейкум, бародаро, апау, хоҳаро, акау, додаро. Мо я додарчаи худмонро гум кардагем. Аз шумо хоҳиш мекунем, ҳами додари моро биёвем. Бародаро, бар ҳами рақами ба навор будагӣ занг бизанем. Ҳамин сурати чиза дар акай Бобоҷон мепартоем. Акай Бобоҷон, дар канали хитон партоен. Акаҷон, я дастгирӣ кунен, илтимос. Кӯдак дина аз соати 5 бегаҳ биромадагай, то ҳол бедаракай. Илтимос, аз шумо хоҳиш мекунем, я дастгирӣ кунем. Мана падарам. Илтимос. Илтимос, ҳам кӯдака биёвен. Я даҳами рақами рӯи навор будагӣ занг бизанем. Аз шумо хоҳиш мекунам. Кӯдак русира намедона, ягон чира намедона. Аз шумо хоҳиш мекунам, бародаро. Гап зак. Я балотина кӯмак кунед, акай Бобоҷон. Ҳазор раҳмат падару модару ки халқи тоҷик ба шумо хизмат мекунем. Мо ҳамавақт дастгири шумо, шумо ҳаморо дастгирӣ кунем, акаҷон. Акай Бобоҷон, ҳамин навори дар каналаш партоя ва ай мусулмоно, тамоми мусулмонои тоҷик, илтимос, бачаҳо, бачаёша тарк нашавад, қади кӯча намонад. Чӣ бигӯм дигар? Салом, дӯстони азиз, Худованд нигаҳбонтон боша. Бародарони меҳрубон, диде ки падар мақсад дар ғами фарзанд чӣ қадар сӯхта истода. Ба хотири Худо, ба хотири ҳамин падар, ба хотири ҳамин додари мо, ки 13 сола, 14 сола, Тағоизода Исмоил, ки аз дина гум шудагия, метавонанд интизор шаванд. Адил фадила ҳамаро дидан дар тарафи Балашиха, дар Москва. Хоҳиш мекунам, дар Инстаграм мемонам, дар Ютуб, бародари блоги ҳамия сторис кунед. Ман на реклама мезанам, на дар ҳеч. Ба хотири Худо, ба хотири ҳамин додарак хоҳиш мекунам аз ҳар як кадми шумо ҳамин видеоро паҳн кунед. Суратҳоша мебинем, рақамҳо дар рӯи экран. Агар кадме ки ёфти, дид ягон ҷо, ба падару модарша занг бизанед. Худо нигаҳдор, ассалому алайкум.